Е-класси нав 2021, кузови 213, 214, агар хато накунам, ҳозир менависем, фаромӯш кардам, рости гап шавам. Ман як одаме ҳастам, дар бораи мошин 500 соат намехонам, ранги як хело 3 рӯз, 4 рӯз менависам, текст мекунам. Ман инами ҳозир инам омадам, якум бора шиштам, инами Е-класси навай, кузови ё 213, 212, мумкин 213 да монда бошанд. Инам салонаш колонкаи оддӣ, и барои ки мошин 4 миллион начальный уровень, просто мошин салон дора и всё. Мотори д дора, 200 силаш, 197 лошадка дора, ҳичи дига надора, просто мошина и всё. Я д опция дора, тамом. Ай 5 миллион боло, и ҳатто доводчик надора, оташо бара ина. Доводчик надора, оташо бара. Съёмка мекунем, хай мошин более-менее ин ҳамин барои комфорт, бар бисёро барои такси мегиранд, хай тем более Москвада. Подсветка любой хел дора, салон қафоша бидора. О, дора. На люк дора, на ҳичи, неми қапро, неми яде чанда ман чи дора. Ай кнопка сосай. Даваре мегизид. Сенсор ниёра нав кардам, пеш камакак дихетарак буд. Ина режим издаш мақсад. На беспроводной зарядка, на ҳичи. Просто мошин голая. Аки бо айдам кузов пастаршам мешава, агар хато накунем. Инеми на варианти нормальная, просто бифорта зиндагӣ нормальная зиндагӣ кардан, сообщение, телефон, любой. Просто зиндагӣ нормальный форта дора. Инем қагаб рули нав, и рул полностью рули нав ай современный кардагиан шай. Ираби, чӣ кардагиан рула? Сама сенсор инҷа. Обмен подсветка хати девона акай. Боз капот багаж шуда. Ба ман ра бугӯй, салони Мерседес ай BMW да 1000 бор хушрӯй созтаракай. Не ки ӯ BMW комплектатсияш богатитара буд. Иам кожа, ҳама чи алкантара, потолок обычный, просто конечно, там кожа боша, ина раби. Як подогрев сиденье дора, тамом, на массаж, на ҳеч надора. Барои ки комплектатсия голая 4 миллион да, ина қачи мегирӣ. Страховкаш мекунӣ ва каска мекунӣ, мазорш мекунӣ, сюсу мекунӣ, мегардӣ. Короче, мошин девона. Маъқула Е-классҳои навай. Ҳозир неш боша, якам съёмка мекунем. Багажи моторша, всё. Ҳичи надора, просто багажи холи якай, на запаска дора, на ҳичи. Просто голи мошина навай. Мақсад нав ромадагай, кузови навай, мумкин аз моделҳои навша бубирам. Чиз, то есть модели нав са. Объем вот. Ина чор, почти 5 миллион буда барои нав. Ира просто начальный мошина, вақте нав меяд, комплектатсияшон гамда камай. Ҳамаи озинем ягон вариант надорад, шобара. Других вариантов нету, гуфти. Не, ира заказ мекунӣ, меёранд, ждать мекунӣ. Ин е купе. Бояд ждать кардам накура, короче. Ина бачо буда ешка комплектатсия богатитарак, не ки просто вай чиз, чӣ бугум? Ира нав дидем, не ки баробари ба BMW 5 миллион места уже и AMG пакет таёхи, ҳамаи беонатаракай. Комплектатсияш богатый, давочка ҳама чиш дигай дайра. Ухан фарқия надора, подсветка дора, просто гирон кардам накура. Ухан фарқия надора. Мақсади ҷа AMG на гелик, пелик ҳама ино AMG. Барои инора обзор кардан мо бояд X6M ё X5M обзор кунем, не ки хайр мекунем. Як гап ҳафтачо фаромӯш кардам, Audi, Mercedes, почти ҳама мошинам тараф фрейм мекунам, ина глушитель. Дар он бимона глушитель. Audi ам хеле кеса дурӯға, ман просто тема глушитель ам хеле дурӯға мемонам, не ки хайр звук мезанем, мисол ина C63 AMG, конкурент BMW M3 M4. Звукш космоса не глушитель. Хай ҳеч рола бозӣ намекунад, барои бисёре мегӯям, барои вай кардиам ки типа бампер ов нашавад, хай маркетинг худам.